ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо як канали ҳофизи Қуръон, духтари тоҷик ҳофизи Қуръон, беҳад хеле калимаро мефаҳмӣ, дар дил наздиктар мешавад ба ҳами шунидани ҳамин сухан. Канал ютуби Хичакушодагиай пухтупазҳои эронӣ ҳар давлатҳоро беҳтарин ба дараҷаи олӣ пухта мемонад, камкам влог мекунад ва дар бораи кулли Қуръон кадоме хоҳишмандай дар комментарияш бинависа. Ҳатман ай тамоми ҷои Қуръон барои шуморо дарс меомӯзад. Ба хоҳиши подписчикҳо гуфта худаш бениҳоят хоҳиш кард ки канали маро даромада тоҷикҳову занҳои зебои худмон дастгирӣ кунанд ва боз хоҳиш кард ки бобоҷонам дар балниса бемор ҳастанд, дар ҳаққаш дуогӯ бошанд. ҳатман дуроин тамошобинони азиз подписатсия кунем, пушаймон намешавед. Силкаи каналаш дар якум комментария закрепит карда мешавад. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз аз анамин ҳавои тозаи субҳи содиқи беэрон навора сар мекунам. камтар миннатдорӣ ма баён мекунам ба ҳар яктатон. ба як-ду савол ҷавоб метиҳам. баъдан имрӯз нияти лаби об рафтан дорам бо фарзандон. хоҳиш мекунам то охири навор бо мо бимонед дӯстони азиз. миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо барои баҳои мондагитон мерасонам. ҳазор раҳмати калон ки ҳунарҳои маро шумо беҳтарин мегӯед. бисёр ҳам миннатдор ҳастам, бисёр ҳам хушҳол ҳастам ки шумо маро дастгирӣ мекунед. иншоаллоҳ ки дар ҳар як саволҳое ки барои пирог доден, чӣ хел тайёр карда мешавад, чӣ дохтӣ, ҳамаша фаҳмондагиам. иншоаллоҳ ки барои худтона ягом чӣ омӯхтен. барои крахмалаш якта савол шудагӣ буд, дига ҳамун саволро наёфтам. крахмал андозем наандозем, ба фикрам наандоземам ҳеҷ гапе надорад. бо хоҳиши якчанд подписчикҳо ҳозир ман гӯспандора навор намекунам. хулоса мебарам шона инами севчаҳакора видео кардам дар саршави видеом. хулоса ҳозир мерам гӯспандакора мебарам. баъд миём авқоти обеда тайёр мекунам, кӯдакома мегирам, мерем лави ов. ҳозир кани севака бичашм ку мазаш чӣ хелай. тунч, ранги хурмои тунч. ира чӣ хел мехӯрда бошанд? хай мумкин ягон компоткунӣ бишавад. инам хай ҳозир иншоаллоҳ ки ай лаби об давом метиҳам. тамошобинои мӯъҷизаи Аллоҳа бине. намедонам и чие боша. и ҳами ба фикрам меваҳои ирсоҳая. чӣ хел нозанин, зебо, хушрӯ, машоаллоҳ. аҷоибот зебо шуда. дар даруни лес биромада. ай дургии дидам ячи сурхакӣ кадеста буд, омадам пешаш. тамошобино аёдам биромада дар саршавиш видеом бугум. як дута комментарияш як буд ки мо дар балниса ховем, дар ҳақмон дуо кунем ки мо тезтарак шифои комил ёбем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем биё як дасти ба дуо бардорем ки худованд кулли беморҳои рӯи ҷаҳона, кулли мусофирҳо, кулли бандаҳои мусулмони худованда, кадоме ки бемор аст, худованд ки дард додад шифошон метиҳад. худованд шифои комилу оҷил насибшон бигардона. омин ё раббал оламин. худованд аз он ҷумла ҳамаи бефарзандои моро низ соҳиби фарзанд бигардона. аз ин меваи биҳишт ҳамара бархурдор бигардона. омин. хулоса тамошо бинем, мо имрӯз лаби об омадем, қати кӯдако. хулоса иҷа ҳамаи чиз овардем. ҳозир ҳамаша ҳуй мекунам, якҷоя мо ҳамҷа обед мекунем. вақти обеда. Набини какой цветы. Наверное, дождь уж какой. инамо ак ташкилимон садай ҳами кӯдако фақат пикник мегуфтанд. чӣ ба ки гуфтам ай рӯзои гарм истифода набарем, мо ҳам як рӯзак рави об биёем.
اومون چه خیلی که کم شده. هر وقت سیل بود امروز او کم شده. بشینه بخره با اشتیاتان فاتیم چیک درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگاری مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خواهم بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری معنی زندگیمی هم پاکتر ز ماهی فاطمه فاطمه من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطر بهشت داری معنی زندگیمی هم پاکتر ز ماهی ای کاشکی نبینم داغ تو را الهی ای کاشکی نبینم داغ تو را الهی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر مادر برات بمیره قربانی خواب بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم خواهم همیشه بینم خندان و سر هوا گرمه اینه که به فکرم برای آبازی خنک ممکن باشه یک 23-24 گرادوس گرم باشه. فاطمه قد تربز بازی داره. تربز میخوری؟ بگی بخور.
بگی بخور. Нет, мы не будем брызгаться. Вау! Сейчас Мустафа плюс. خوش بردک وقتی ابیچه ساسکاش کجالا دادنش در بنازیو چرا iyo inami ова деона кадан айша пошапа где-то соат 3:30 маймуда ним соати дига бишнем соатои 2 омада будем як ним соат шидам ҷадем як ним соати дига бишнем баъд мерем хона хонам қадур нест як 4 хона боло ай ҳамиҷа Давай, уйдем. Еще пришли пить. Пришли. Набей главную такую. А такой питомцы. Вау, сколько питомцев. тамом ҳамаро ҷамъ кардем мерем ака 2 соатак шиштем узанак кати мурғовиёш давуҷа шиштем мурғовиёш обози дорам Любимый речка, мать. фотима хо вай ҳозира дав калеска дигари мемонам муҳаммад ҳай мекунад тамом шояд охири он бор боша яке бо вақт ёфтем бо мебиём иншоаллоҳ хулсолем фотима ховай мо буромадем аю чиқири муҳаммад унав калескара бурдестай ман фотимара хонаи моро бине тамошобино чанд қадура айлави ов ина хонаи мо инаи мошини сафеди садаги хонаи дугонамай ина инҷа хонаи тоҷикои ҳамсоямонай нестан я сол шид нестан я сол зиёд шид тамом инаи мосамо тагишда будем мерам хона бо аспаси картошкоҳора бояд имрӯз алафруша таом кунам нестан бачам ҳичка нест дар хонашон тамошобинони азиз айлави ов омадам рости гап ба 1-3 соатда инами алафора ма чиндам икарат видео накардам гуфтам фақат алафчинира видео кунам бо дилтона нагира
рости гап то охири нав забора чиндам то инаи вая кадаги будам алафои се ҷои дигаша бу нади намози бурор мушона то инами сталбара кадаги будам ай усталба исша ҳамаша инами қадра да 3 соат чиндам алафоша буровардам як чобуқни ана вай хок бардориш монд акучвед меган урусо худмон чӣ мегем хок мебардорем гирди картишкада тамом имрӯзаш даҳози соат 8 шид ҳамун ҷои чеснокҳои чиндагим да мерам камтарак гашниж мекорум ба ҳами ирӯзаша ҷамъбаст мекунам бо иншоаллоҳ айпага давом метим ҳама инамира як қинам шава гуфтам ака бояд ҳамин рӯз тамомаш кунам чиндам тамом кардам дӯстони азиз раса монда шидагим бовар кунед лекин анамиҷара мегум як бора ҳози инаи алафакҳои гирча чӣ мекунам дарав мекунам инами алафакҳои гирча дарав мекунам ҳаминҷара побел мекунам барои дамиҷа гашниш коридагем ваки ё аллакай теза пир мешаванд рости ҳаматон рост мегӯед калон шидиям пеш дестияна хай чӣ кор кунам шавҳарам коридай намемона ки барам фурӯшум мега майли мон гул куна нарас ма айдастма ҳеч кор намебиёя бовар кунед тамошобино картошкаом неки фасон шидан чӣ хел шидан ягом дона баргакшам дига намондам ҳамаи баргои бегонаша чиндам и параеш ки и хел шинондагия дарозак ӯ айним усуш ӯ хе дарозак шинондагия хулоса ҳози инай болову поёнша бинед чӣ хел баланди башеса инай ёш бигем ки уже гул кадестия успети хурданашо намекунам ма яхадам чанқа мехӯрам ҳози инай якора ҳози ма дарав мекунам теза тезаву анамиҷара побел мекунам از لذتی عمر به نصیب افتادی از بحری خوشی زندگانی رفتی به ما شدی بشی طبیب افتادی ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای کی غمی زنده جدایی زورای نبود بر نوا ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری منو جورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای دلکم رنجورای فصل خزان رز اومد از بحر چین مفسمی غم تز اومد گفتم زی غریبی شعر تسکین خونم آهنگ و نوای من غمن گز اومد тамошобино ина ма иҷара побел кардам панҷакаша кардам ҳози шавҳарам омадестиянд дараҳан намедонам гуфтам як бишнонам ба гуфтам ки хай биёянд бинан агар яке меган инаи дарошкарам побел ки ё ки ма хадам дарошкара пеш хадам мондам хай хулоса биёям баъд хичон чизе ки биган инаи гашничакову укробако хулоса ҳози давида мерам гӯспандама опир мекунам баъд бизма меҷӯшум бизичара шир метиём ба ҳами ба тамом
ҳамқа паша бисёр беҳад паша бисёр алафои гирди ҷара дарав кардам. Инҷада ини хали чизак ранги арчачам қахшру дилам нашид бизанамаш иҷашда гилак ина иҷада як гили ини хали дилам нашид юша бибирам партом. Инам хали ҳозирашда. Ай илав то улавалаган мондум авиос рехтам шона. Ай спасака ҳар рӯз авиос метим шона саҳар бега. Лагандо пурай хурдестян ҳоли хурдагиш сершдагиш янма мешава. Боқи мондааш мехира ай ҳамилав то улавалаган қатурак мондагим. Ов доштиян ирӯзашда якта дута сатили холӣ буд. Иншолло вақти саҳарӣ бо оби тоза пур мекунам. Иҷа уҷа сатилашон пур. Ростина хурдестян. ҳай тамошобинони азиз дар ҳамин ҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. раҳмат ки видеои моро дастгирӣ мекунед. ҳатман лайкҳои худтонро дариғ надоред. комментариҳои беҳтарини худатонро давом диҳед. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. худованд ҳаммата нигаҳбон бошад. چیکار داری؟ چیکار داری؟ چیکار داری؟ مچکش که؟ ایروز مچکش نمیکنی؟ چیکار که دستی؟ که خی نخری با نخری با خی اچانش که؟ برا اچانش که؟ ماهش که؟ فاطمه برا ماهش که؟ ماهش که بقى بچانش که